баландӣ ёфт кӯҳ аз пой дар доман кашиданҳо. Сари селоб ба санг омад аз ин беҷо давиданҳо. ман аз беқадрии хори сари девор донистам ки нокас кас намегардад аз ин боло нишастанҳо. ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз сешанбе, яъне ки рубрикаи антидаҷол. ва имрӯз гап мезанем дар бораи ин ду шахсият ки ҳар дутон хубтар тамошо кунен, чунки и муҳима. Суратҳои ҳар ду мондагиай, номи ҳар ду навистагиай, баъдан надидем нагин, албатта ки хай шумо мебинен. Ва дӯсто, пешакӣ мехостум ки аз шумо, аз мухлисо, аз тамошобинои доимии канал як узрхоҳӣ кунам, барои он хотире ки байнода якчанд рӯз рубрикаҳо набаромада истай. Ба мисли рубрикаи SM News набаромад ҳафтаи гузашта ва и ҳафта криминални рӯзи душанбе набаромад. Барои чӣ хотире ки ман параллелан дар як проект дига кор кардастам бародаро. Хеле ҳам вақти калон талаб мекунад бародаро. Ҳамин як ду рӯза да мебарои проект алакай ҷамъбастисай. Вақте ки мебария шумо наоборот бо ҳайрон мешавед ки Муҳаммад брат чӣ хел дар як вақт успед мекарди ки ҳам бо видео мода барори ягон рӯз ам пропустид шава агар бо ихе проекта карди ки дар умум агар ки кори ура вазн кунем баробари як чанд моҳина кори основной YouTube мешавад ки ман ҳар демира дар як баробар кардастам то ки зиқ нашем бе видео. Ва албатта ки дархост шудагӣ буд ки як рӯзи хидма ман видео кунам. Мумкин е ки дар ҳамон вақти видео кардам баъдан шумо фаҳмед ки чӣ гуна ман успед мекунам ин хел кор карданда, чӣ гуна усул ман дорам ки успед мекунам ҳамаи корро аднаваремена карда. Хай меҳнат талаб мекунад, албатта ки бемеҳнат намешавам. Ва пеш аз оғоз кардани барнома дӯсто, лайк мондана фаромӯш накунед. Агар ки видео дар шумо писанд боша, обуна шудана ва як тавсияи беҳтарин барои шахсои мусалмон. Зиёрати хонаи худо бо ширкати Ҳаҷ Центр. Бо нархҳои хеле ҳам дастрас шумо сафар карда метавонед аз Москав Казан ва аз Тоҷикистон бо самти Ташкент. Боробаладони бо таҷрибае ки бо забони русӣ, узбекӣ ва русӣ ҳарф мезананд, шумо метавонед ки дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинарам зиёрат кунед. توفا برای شخصایی که از نام کانال ما مراجعت میکنن. و همچنین سال که تلگرام کانالش نبرده در کامنتاری ویدیو ذکر پیل کردگیم اگر که подписчикош ба 30000 رسید یک نفره به پول روی میکنن. Hajj Center استفاده برین. اکنون فهمیدین که من درباره دو شخص در ویدیو گپ میزنم. یکیش لنگری. برای چی لنگری در ویدیو؟ برای اون خاطری که در آخرین ویدیوش درباره ما شما دیدین که یادم چی گفت. بگو که ویدیو که بگو که بابای لنگری مردا گوری ماترا دعوتت میکنم که بیا افیری مادا ما قطعی تو صحبت کنم. خب موافقی گپی خودت. مشکلی که نمیآید قطعی ما صحبت کردن اونی هسته که ما ایرا تحقیر کرده اگون چی میپرسیدم و گفت که اگر که به تحقیر مرا دعوت کردی ما میام صحبت میکنم. از همین خاطر официально визов بابای لنگری ما ترا دعوت میکنم برای صحبت дар прямой эфир. Чанд қадар вақт тием. Дига блогерро ма дидестам ки вақт додестам, вақтошон нафурдеста ё ки мегӯ и қадар вақт у қадар вақт. То видеои мара мебинӣ. Чанд қадар вақт дар кор айта ки қабул кунӣ визифа барои суҳбат кардан дар прямой эфир. Дар ин ҷумлаҳои ма дар ягон ҷош таъхир нисбати ту набуд. Айни замон. Нигоҳ мекунем қабул кардани визифта барои суҳбат дар прямой эфир. اکنون میگذاریم درباره از لوازمات‌های دینی سر کرده با داروهای گیاهی با پلس اسلوگوهای مساج، فیتابوچکا با یک خوبچه دیگه اسلوگوها و خدمت‌رسانی‌ها دارن. رقمشون در بالای اکران استفاده برین. میکوشویم پاپکای آنتیداجول کیسی رمزی ما در اینجا چی داریم؟ کیسی رمزی دا گوش میکنیم برادرو. گپ 100% با خدا میگم میبرم امورا معلی اینا برای تهمت کردگی معلی من بخش میپرسم امو اینا معلی میگه برای تهمت کردگی میگه تهمت کردگی من بخش میپرسم میبرم میگم خیر نه همین خطای ما بود من تشنیع نکردم تو اخیرا همین کارا کردم. یعنی که وقتی که خودت میبری آدمایی که از تو طلب میکنن حق و با او جواب میدی که بله میبری بخشش میپرسی به خاطر حق نبودنت پس چی با نمیبری реально چی با نمیبری. من در تلگرام کانال همین голос амондум травиз افتادم که ببرو افیر تهمتای کردگی تا با کلابگی بخشش پرس. و یک چیز دیگه برادر در همین جمع میخوام قید کنم که
бисёр одамо бештар ҳамун тараферо нигоҳ мекунанд ки тарафи бахшиш пурсидан шав. Гап дар бораи худи бахшиш пурсидан ё ин ки напурсидан нест. Гап дар бораи иқрор шудани гуноҳ аст. Яъне ки блогерҳо чӣ кор мекунанд? Якташ як видео мекунад, дигариш мебурояд ответ мета, иш як видео мекунад, дигариш мебурояд ответ мета. Ҳамира ответ аз калимаи русия маънош ҷавоб мешавад. Лекин дар асл ҷавоби баҳси блогерҳо иш дар иш алоқамандӣ надорад. Пасути ответ нест ва ҳамира ответ меган. Бо агар ки реални ответ кунӣ, ба меган ки и кори та ответ нест. Вақте ки Рамзия баромада маро туҳмат кард, ма баромада ёдамам мегӯм ки бихез туҳматота иқрор ша ё ин ки доказат кун. И мешавад ҷавоб дар видеои дар туҳмати Рамзия. Рамзия бояд бароя бига ки не туҳмат накарда, агар ки туҳмат накарда боша ва далил биёра ки туҳмат накарда. ба Аллоҳ қасам инами хони худодам ма дурӯғ намегуфтам ва ягон касам туҳмат накардам. Туҳмат карда бошам, агар Аллоҳ маро бизана ва одам пуля модама гирифтагиай, ана гирехтаги рафтаги. Барои ин туҳмат кардагӣ мегӯх, мега туҳмат кардагӣ. Ман бахш мепурсам, мебро мегум хайна о. Ва агар ки далил оварда наметона, пас иқрор шава ки туҳмат кардай. Дурӯғ намегуфтам ва ягон касам туҳмат накардам. Туҳмат карда бошам, агар Аллоҳ маро бизана. Ва агар ки виҷдони одамгарӣ дошта боша ва агар ки бихоҳад ки дальнейши бо проблемаш нашава, баъдан бахшиш мепурса барои кора тинч кардан. Ва дар умум бахшиш пурсидан ин маънои уро дорад ки одам ба кори худаш иқрор мешава, аз кори худаш пушаймон мешава, ки баъдан бахшиш мепурса. Ҳеҷ вақт бахшиш пурсидани хеле намешава ки ҳа хай ма туро фалон кор кардам, хай на бахши хак бас ко, хи дига мега хак бас охи е бас охи на бахши бас е хаб ко бас е на бахши. Гуфтам ки хаб ко итари бахшиш намешава. Андеша зигуфтори забон бояд кард, танҳо сухани рост баён бояд кард. Аз ҳарфи дурӯғ суди ту танҳо гунаҳ аст, он чи зи ҳақиқат аст аён бояд кард. ҳамеша бо як бор дига мегӯм ки фарқияти маву шумо дар чи ай? Плюси ма гуфтори май, яъне ки ман аҳамият метам гуфтори хидма ва ҳамчун яроқи маам гуфторае ки ма гуфтори противника ба зидди худаш истифода мебарам. Ман бахш мепурсам, мебро мегум хайна о. Дурӯғ намегуфтам ва ягон касам туҳмат накардам. Туҳмат карда бошам, агар Аллоҳ маро бизана. Ман бахш мепурсам, мебро мегум хайна о. Ва магар аз ин совети беҳтар дар шумо мешавад ки ҳоло то ҳамин қадар вақта падар, модар, ягон каси дигатон, ягон одами наздиктон, атрофиётон гуфтагӣ буд ҳамин гуна насиҳатҳоро ки е одам гуфтори шумо дарди сари шумо мешава. ҳамон одам аз гуфтори шумо истифода мебарад ки шумо дар ҷавоб гуфтаҳои ӯро ҷавоб дода наметонед, майли мушкилӣ ёфтан ба гуфтаҳош ҷавоб дода наметонед. Ав одам плюс гуфтаҳои шуморо дар сари хитон мезанад. Оё ҳамин гуна насиҳатҳоро ягон кас кардагиатон? Агар ки ма действително нияти бад дошта бошам, кори бад дошта бошам, ин намуд насиҳатҳо дар шумо намекунам барои одам шидантон. Наоборот кори мекунам ки шумо ашибка кунед. Лекин дар пеши ман шумо ҳама қадар заифен ки шарт нестае ки ман шумо дар қасдан чунин лавушкорамону. шумо худтон ҳамо ашибкора кардан мегирен. Хо хай инакда мешавад ки ман ягон чангак мепартом, охи нахрен амура. Ина бо насиҳатон кардаистам. ҳамин чангакоро нахрен. Андеша зи гуфтори забон бояд кард. ҳар як чизе ки мегӯй фикр кун. Танҳо сухани рост баён бояд кард. Дар сухани рост айб ёфтан душвор аст. аз ҳарфи дурӯғ суди ту танҳо гунаҳ аст. Гунаҳе ки ҳам дар охиратат гунаҳгор мешавад, дурӯғгӯ мешавад, ҳам ҳамуне ки матрахта мекаша мезанам бо айби ту мешавад. Он чизи ҳақиқат ҳаст аён бояд кард. Гапҳое ки мезанен ҳақиқат нест, чихе шумо ӯро метонен аён кунен? Наметонен. Ин мешавад туҳмате ки баъдан туҳмати шуморо ма аён мекунам. Аён мекунам ки шумо киен, чӣ гуна туҳматгарен. Он чизи ҳақиқат аст, ҳамуро ма аён мекунам. Гапат 100% ба худо мегӯм, мебром амуро майли ина ма барои туҳмат кардагӣ майли ма бахш мепурсам аму ина майли мига барои ин туҳмат кардагӣ мегӯх, мега туҳмат кардагӣ ман бахш мепурсам, мебром мегӯм хайна о ҳамин хатои ма буд, ман ташлим накардам, то ахира ҳамин корро кардам. Неки вай бо давом мета корша я тебя отвечаю. Кай кружок мон дар телеграм каналат бугу вақту соатша, вақту соатша бугу, ман ҳамон вақту соат ҷидо мекунам, мебром ба вақти Россия мегӯй, ба вақти ки ҷое мегӯй, ман иҷа часовой пояс дорам, чанд ҷора нишон метиҳад ва онира мегӯй ки бахшиш мепурсӣ, леки бо ма корма давом метиҳам, и набояд дар ту дахолат куна, барои он хотире ки ту бояд гуноҳи хута иқрор шай. Ту бахшиш на ба он мақсаде ки
бахшиш мепурсӣ барои он хотире ки ин хеле не бахшиш пурсидан иқрор шудани гуноҳи хитай. Ман ҳамин мисраҳоро бисёр нисбат ба шумо мегӯм, лекин бозам такрор мекунам то вақтере ки шумо маъноша дарк намекунед. Зиндагонӣ ростӣ хоҳад, каҷӣ наояд ба кор. чӯби каҷро оташ аз беқадриаш ҷо мешавад. вақте ки чӯба бин ки каҷлай ҳамин қадар беқадрае ки оташаш мезананд ва дар одамизод ҳам ҳамин хелай. яъне ки шумо бинед ки аз рӯзи аввале ки баромаден ҳамин корро оғоз карден, ман аз рӯзи аввалам ба бинандам чӣ гуфтам? Шуморо ман оиди ҳамин кор дар канса ҳеҷ вақт чӣ бугум разочароват намекунам. Шуморо ман оиди ҳамин кор дар канса ҳеҷ вақт чӣ бугум разочароват намекунам. рӯзе намешавад ки шумо аз оне ки пуштигирӣ карден, аз оне ки тарафи ма шиден, гарчанде ки ман гуфтагим тарафи мане, тарафи ҳақ шин, аз ҳамин кори худон пушаймон намешин, чунки рӯзе намешавад ки ман шуморо сархам кунам. ва шумо мебинед ки имрӯз ба пага ин кор 1 сол мешавад ва шумо омада ба забони худтон гуфтаистен ки ҳамин корро уташният накарден, гунаҳгор шуден, дигараш. ва чӣ хеле гуфтам ки чӯби каҷ аз пушти беқадриш дар оташ ҷойгир мешавад, шумо ҳамин кор нисбати худтон шудаистед. барои чӣ? як тӯҳмат нисбат ба сумта кардагӣ будӣ, ба ҷои оне ки дар ҳамон аввал ту буброи ҳамира иқрор шай, ту корро ба ҳамин дараҷа кашонда овардӣ ки дар болои ин тӯҳмат чандин тӯҳматҳои дигар зам шуданд ва ин қадар хита беқадр карда рафтӣ. бале бародарои ман бо менависанд ки браҷон чӣ дар корае ки ту ёро насиҳат мекунӣ, ба тарафи хубишон бо, барои хубии худшон. бародаро, ҳар як коре ки мо шумо мекунем дар таърих мемонад. дар таърихи ҳамин ютуб видеое ки мо мекунем дар интернет мемонад. ҳамеша ин корҳо ҳастад. ин барои ман минус нестад, чунки ман чизеро гап намезанам ки дар асл набошад, чизеро ман гап намезанам ки дар факт набошад. дар муқоиса ба ман ино шахсое ҳастанд ки ҳавои суханоеро мегӯянд ки баъдан ба ин суханҳо ҷавоб гуфтанаш душвор мешавад. ҳар як сухане ки ман мегӯм, ҳар як калимае ки дар ҷумлаҳои ман истифода карда мешавад, ман дар ҳар якташ ҷавоб гуфта метавонам. аз ҳамин хотир насиҳатиам агар ки бошад, ба фоидаи душманам агар ки бошад, боз як бор дигаратон мегӯм. дар вақти аввал агар ҳамин кортона иқрор мешиден, имрӯз ин қадар беқадр намешиден. имрӯз ин қадар мушкили болои сартон намеомад ки ҳамин қадар тӯҳматон бисёр шудагие ки ман намедонам шумо чӣ хел инҳоро ба кала мегирен ва чӣ хел дар ино ҷавоб мегардонен ва ба замаи и дар байни халқитона никто карден. дигар мисраое ки ба шумо тааллуқ дорад. тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст. вақте ки мепарона, мехоҳад ки ҳадафа зана, ҳамун милтиқаш мекафа ва даруш порох метавонад ки бипара, на ин ки нишона мезана. барои он хотире ки тир каҷ буд. ҳамун тире ки шумо ба тарафи ман роӣ карданиен, ҳамун каҷай ва ин боиси расвоии худи шумо шудестай ҳар рӯза. нестай ҳамон одамое ки дар атрофтон меброрен қорӣ, меброрен як каси дигараш, унав як қории дигараш дархост кардагӣ буд қати ман суҳбат кунам ки дар канали ту баромад мекунам. ман қатъиан набаромадам, суҳбат накардам аз хотири чӣ ки як бародар дигар гуфт ки накунаш браҷон, камтар раҳм кардан дар корай. барои чӣ хотир? барои он хотире ки ман бубуром агар шумо беобрӯ мешен. чӣ гуна шумо одаме ҳастед ки баромада насиҳат мекунед, баромада каси дигара чӣ мекунед, одамеро ки дар таи фуктон аста дар каналаш мебуред насиҳат мекунед, дигарро насиҳат мекунед, ин шахс худ тӯҳматгарай. тавба фармоён чаро худ тавба камтар мекунанд? ҳамин гап нисбат ба шумо тааллуқ дорад. мебуроед мегӯед саволотон боша бинависед ё ки дигараш я таи дигараш мебурояд дар бораи як машине видео мекунад. чаро шумо худтон ҳамин одама магар надидед тӯҳматоша? магар надидед гапҳои беасосша? чӣ ба як ривоят нисбат ба худаш намеёрен? ва ё ки тамошобинош менависад ки саволотон боша бинависен ва бинависен ки ягон гап зана мувофиқи дин дар бораи тӯҳматгар, шахсе ки тӯҳмат мекунад, шахсе ки таҳқир мекунад, шахсе ки тӯҳмат мекунад дидаву дониста ва қасам ба Аллоҳ мехӯрад ки гапаш ростай ва тӯҳмат нестай, нисбати и чӣ гуфта шудагӣ дар ислом? чӣ ба шумо ин гуна саволоро наметен? ва қориёе ки дар атрофаш ҳастен, чӣ ба ки шумо ин масъалаҳоро нигоҳ намекунед ки дар ҳоле ки шумо худтон дар канали ин шахс мебароед? худтона беобрӯ карданед. бугу мара ки се рафиқат кияй? ман мегӯм ки ту кӣ? шунавидагиен ҳамин ҷумларо? шер ҳеҷ вақт ҷураи шағол намешавад. агар шерро дидӣ ки дар байни шағолҳо каҷпаҳлӯ зада ёнба дора, вай шағолай пустини шер кашидагиай дар болош. мебароян воҳима мекунанд,
ман ина хеле видео кардам, ман мисол дар бораи Қуръон гап задам, ман дар бораи парчам гап задам, ман биромадам парчам ина мекиро сузондам, ту чӣ кардӣ, ман чӣ кор кардам. Кори беҳ аз ростӣ дар ҷаҳон кор нест, ки дар гулгуни ростӣ хор нест. Дар гулгуни ростӣ хор нест. Ту чӣ кор мекунӣ? Намекунӣ и ҳеҷ ҷай дар он ҳолате ки ту ростгӯ нестӣ. Аввалан рост ша, баъдан аз пас дига корот. Ва хуб гап мезанем дар бораи худи каналот, яъне ки чӣ хеле ки дидестем видеое ки худат мекунӣ 3000 просмотр дар 100 сол мегира. Чӣ хеле ки дар рӯи экран мебинен, ман скриншот кардаги вақте ки ман скриншот кардам, иш 9 соат 9 рӯз пеш, иш 3 рӯз пеш. Фаҳмидесен? Дар як канал як видео ду бор опубликоват карда мешавад, дар дохили ҳардаш реклама зада мешавад. Яъне ки халқи мо халқи мусалмон аст. Бештар кадом ҳолат барои халқи мусалмон муҳим аст? Албатта масъалаҳои динӣ. Да тарақаст мебурори Қуръона сӯзонд. Ва дар сӯзондани Қуръон ту пул кор мекунӣ. Бале, ҳар як блогер дар кори кардагии худаш барои кор карданаш бояд ки сум кор куна, барои хотире ки мехеза, мешина, баромад мекуна, меҳнат мекуна. Савол, дар ҳамин видео ту чӣ меҳнат кардагӣ? Монди Қуръона сӯзонданша ва гуфтӣ ки аз рекламаҳои шумо истифода кунанд ва дар давомаш гуфтӣ ки Қуръона сӯзондан. Савол дар худи шумо тамошобино, бародаро, магар бе гуфтаҳои и маълум набуд ки Қуръона сӯзонда як шахс? Саволи дигараш, магар чунин шахсои палиде ки Қуръона месӯзонанд магар каманд дар рӯи ҷаҳон? Саволи дигар, чӣ гуна мусалмони ҳаққӣ мешава одам ки дилаш мешава открита мебароя нишон метиҳад ки китоби муқаддасша сӯзонда истаянд. Болоша хира намекуна. ҳад яқал ман намегӯм ки шумо реклама намонен, монен, лекин чӣ гуна тура виҷдонот мебардора ки аз оне ки Қуръон та сӯзондан, китоби муқаддас та сӯзондан, ту дар ҳамин намоиши ҳамин ту маблағ ба даст овардӣ. Шумо танқид мекунен қимор реклама мекардагира. Шумо танқид мекунен як конкурс мегузарондагира. Магар фарқияти конкурс гузарондан аз ту дар чи ай? Конкурс қимор мекардаги аз ту дар чи ай ки ӯ қимор реклама мекардай? Дар ислом ҷоиз нест. Ту дар сӯзондани Қуръон сум мегирӣ. Яъне ки видеои ту финансироват кардани сӯзондани Қуръон аст. Видеои ту сарпарастии намоиши ҳамин видео аст. Шахсое ки шумо реклама доден, шумо сабаб шиден ки финансироват карден ҳамин видеора. Яъне ки чира? Сӯзондани Қуръона. Шахсе ки Қуръона сӯзонд мақсадаш чӣ буд? Намоиш додан дар мардум. Мардум шумо дар савол ҷавоб ден. Ҳамин буд? Шахсе ки Қуръона сӯзонд мақсадаш ҳамин буд ки сӯзондани Қуръона дигар шахсҳо дар умум бинанд. Буд ҳамин ё ин ки не? Буд, правилно. Барои он хотире ки ба навор гирифтагӣ ай. Так? Ва ин шахс гирифта ҳамун кори ҳамура падилитса кард. Ва рекламодател ин кора финансироват кард. шумо аз ҳамун шахсе ки худи ҳамун Қуръона сӯзонд че фарқиятон? Ман намехоҳам блогера дар шумо нишон бидиҳам, чунки шумо медонед ин корҳои худтона. Фақат ман ҳамира мегӯм ки чӣ гуна ҳамин виҷдони шумо, оне ки нисбат ба ман тӯҳмат мекунен, худтон медонен ки тӯҳматай бо далчи гапотонро рафтан мегирен, иниш як тараф беста. Лекин дар бораи ки медонен ки тӯҳматаю ба Аллоҳ қасам мехӯрен ки тӯҳмат нест, ин онеро нишон медиҳад ки шумо пасттарин ва хатарноктарину даҳшатноктарин одамен. Аз чӣ хотир? Аз хотири оне ки на ба он хотире ки шумо ягон қудрат тавоноии зиёд дорен, на ба он хотире ки шумо ягон саводу ақли мафкураи баланд дорен. Не, ба он хотире ки шумо виҷдону номус надорен. Вақте ки одам виҷдону нангу номус надора, чунин одам хатарнок мешавад. дар бораи масҷиди паёнбар ман видео кардагим, як порчаша мемонам, як ҷои муҳимша шумо бинед. ҳамада салому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Исим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Яъне ки мавзӯе ки дар ин бора бештар хоҳиш кардам бародаро, и дар бораи масҷиди паёнбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Марҳамат, тамошо кунен. И ранги дига видео реклама надора, албатта ки мо дар видео реклама намемонем. Ва ҳама мегӯяд ки бале ҳо блогеро видео кардан реклама мемонанд. Чӣ ба инаи блогер намондак? Чӣ ба инаи блогер чунин гап зад? Чӣ ба ин блогер ин кора карда тавонист ва ту наметонӣ? Ки дар муқоиса маълумот хеле ҳам калон ай, видео хеле ҳам ба маъни ай. Дар муқоиса ба ту ки ту финансироват кардӣ сӯзондани Қуръона. Мақсади шахсе ки Қуръона сӯзондан буд намоиш буд. Атрам ҳамин кора кардӣ. Яъне ки фақат шумо да забон мардена мегӯен чӣ дар кораи хеле хел, нагӯен танҳо чӣ дар кораи хеле хел.
дар амал кунин. Гарданғавсӣ накунин, баландгирӣ накунин, ки ман намебурам суҳбат намекунам, ё ин ки ба мисли рамзия риши мара зиёрат кунин. Пастии ту биомӯз, ки қолиби файз аст. ҳаргиз нахӯрад об замине ки баланд аст. то кай хитона ман намебурам гап намезанам, мара шумо биен ришма зиёрат кунин, дигараш. Шумо хиёл мекунед ки ба ин гуна рафтор то куҷо мерен? дар баҳорон кай шавад сарсабз санг. хок шав то гул бирӯяд ранг. чӣ қадар обу, чӣ қадар борон, чӣ қадар файзрез набоша сол, ҳеҷ вақт санг сарсабз намешавад. он хокае ки гул ранг мерӯяд. заминишен то кай осмонагӣ парвоз кардестен, дар ҳоле ки ҳақ нестен, дар ҳоле ки хитон медонен ки неправен. куҷо бо права качад мекунед? дар ҳоли санг будан шумо мехоҳед ки аз файзи борон истифода бурда сабз шен? не, албатта ин кор номумкин аст. хоҳи корои ту ба натиҷаи гулрӯидан боша, пас замин шававал. баландӣ ёфт кӯҳ аз пой дар доман кашиданҳо. сари селоб ба санг омад аз ин беҷо давиданҳо. ман аз беқадрии хори сари девор донистам, ки нокас кас намегардад аз ин боло нишастанҳо. аз оне ки ба гуфтан дар ӯ табақаҳои болоҳое ки хитона мемонед ки бояд мардум шуморо ҳурмат кунад, ин рад карда наметавона факти хор будани шуморо. хорай, чӣ дар сари деворай, чӣ дар зери пой. мезанаш як дост чакдон. бардори фикр ҳақиқатона дар комментария бинависед. дар болои экрани шумо ссилкаи телеграм канал, ютуб канал ва тамошо кардани ду видеои пешинаро фаромӯш накунед. айни замон бо ма сёмкама давом метам, лекин дар бораи дигар проект ки рӯзои наздик шумо мебинед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. ба фикрҳои ман розӣ бошӣ, лайк мон. ба фикрҳои ман розӣ набошӣ, дар комментария бинавис барои чӣ розӣ нестӣ, ё ин ки бигзар биё телеграм канал, боҳот суҳбат мекунем.